салом алейкум дӯстони азиз, созе назен саломатиётон хубай духтарако. Бозори Корвон даем, тарафи Тилобозор 12 дарвоза, магазини Лами Раш. Рақами чанден? Магазин рақами 61 мешава. Рӯ барои панҷум қатор. Марҳамат биёен. Ози борои новинка беҳад бисёр омадагай. Ҳамаша шумода якта ба якта нишон дода нархоша мефаҳмонам. Касе доставка мехоҳад, доставкаам доран. Ина рақамҳои савдогар ҳаст дар рӯи экран нависен шуна. Шумода доставка мекунен. Нигоҳ кунен чӣ моделакои фасон омадай. Мана. Ози модель даям ёра нишон метем то на духтаро. Духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмасӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунен, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дига, и хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан инами хоҳарака ози ма мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинед инами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рублай дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нави тарои наи двоикаи хича бинен чихе фасонай ҳамроҳи шарфшай 550 сомонай донада оптовида бо арзон мешава. Беҳад расветкои хушрӯ дора. Материалаш сабукакай. Ино агар дар хотир дошта бошед пеш 700 сум буданд. Ози боша арзон шудан. Ана бада наи модели новинкай бинен хушрӯгиша чихе фасон. Нархиш чандай? Расветкои ҳаме будай духтаракон, нархаш 550 сомон. Оптовида бо арзон мешава. Ина сафедаш оҷаҳо касе ки сафед мехоҳа марҳамат ҳастай, барои ки оҷона бисёр мепурсанд. Мана сабзаш, ина касе сабз хоҳа, сабзаш ҳастай. Хулас интихоби хеле зиёдай. Ана ин моделе ки хичон пӯшидагиян, диден сериш. Мана ҳамаи ҳамино румол доранд, накатишон шарф доранд. Шарфҳои фасон доранд. Мана ин рангам бинен чихе ранги фасонай. Хоҳен римишокдор, хоҳен беримент, бериментам ҳам хе свободный, кушоти хушрӯвак меиста. Марҳамат ана сиёҳ, касоне ки сиёҳ мехостанд, ина сиёҳшам омадагай ба ҳазур биёен духтарако, ай пеш дида харидорӣ кунен, аҷоибот материалай. Мана моделшам аҷоиб хушрӯчай. Ина ранга бинен, и бо моделиш дигатарай диден. Ишам ҳам хелай нархш духтаро. Расветкош бисёрай, беҳад расветкои бисёр дорад. Навз материалакшай пеш нишонитим, сабукакан материалош духтаро. Марҳамат дубайский материал. Ана бад эна ёш хушрӯ духтаро новинка. И остиношонам хевай дора, сеточни, бад капюшон. Капюшонша поёнтара кунен. Мана нигоҳ кунен, капюшон дора бо. Чихе фасон меиста. Аҷоиб хушрӯ. Инам ҳам хе расветка дора. Марҳамат расветкои фасон дора. Иам нархшам моай? Инам духтаракон нархш и 600 сомонай бо арзон меша оптовида. Мана ҳози капюшонша ай пеш як бор ман нишонитим. Нигоҳ кунен, инай капюшонош. Мана айрӯи румол мебия хушрӯ. Мана остинакош. Хулас беҳтарин модель. Мана вечерний вариант омада харидорӣ кунен. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор. Мана 12 дарвоза 61 магазин.
рӯ барои панҷум қатор мешавад. Ана духтарако бинен, ана и кабутуш, и рангшам фасонак. Ози бо киртои ипек омадагай, ипекошунам нишон метам. Ипекорам ба ҳазур тамошо кунен. Иҷара ипек аз арзон аз ами 350 сум сар мешава то 1400 сомона. Духтаро ипекои новинка омад. Ино 700 сомонай аз ин расветкои фасон омадагай. ҳози ма шумода бо нишон метим. Остинакошуна бинен чихе хушрувай. Мана 700 сомонӣ. Кори дастӣ дора, глакош ҳамаш кори дастӣ дора. Айчилаш то чанда? То 56, айчилаш то 56 размер ҳаст. Мана марамат биёен, ҳамаш инамино, инами гло кори дастӣ ай духтарако. Марҳамат. Омада бо айпеш тамошо кунен ба ҳазур, интихоби хеле зиёд, нархҳои дастрас. Ина нигоҳ кунен, инамино ҳамаш ипекан. Инаи моделоям новинкаяй. Ино чанд суман? 700 сомона. Инаи моделора бинен чихе расветкои хушрӯ дора. 700 сомона. Инам размер ҳастай. Инош чандан? Ҳамаям ино 700 сумияна. Духтаро нигоҳ кунен, анам инҷа ҳамаш 700 сомонӣ. Иҷа бархдороям ҳастай. Мана бархт катиб. Якҷоя кадагиян, аҷоиб омадагияй остиношон. Мана диден 700 сомон. Ана баъд бо ипекои арзон. Ино чандан? Глянцови ипеко. Ина ино. Ана хел бо доран 400 сомон. 400 сомон будай духтарако. Мана иёшам фасонак расветка дора. Бо аз ҳамаш расветка дора духтаро. Марамат омада бо айпеш хитон бинен. Ана и намуд ҳаста. Инош чандан? 700? 800 сомона ин намудаш бо арзон мешавад. Нигоҳ кунен, иёям ҳамаш ҳамхе кори дастияй ҳамқа хушрӯ духтаро. Инош чандан? Ина ино. Ана ино 600 сомон. Марамат иёям арзон мешава бо. Инаи кирточи, ина ино королевски бархти тозаян, расветкооша бинен духтаро. 1500 да метян. Мана фасониша бинен. Аҷоиб рангошон. Ишам ам хелая нархиш. Мана и моделам қисми қафошам ам хе сангча дора и модела. Аҷоибот. Ишам ҳамин нарх метян. Мана расветкои беҳтарин доран. 1500 сомон да гирен духтаро. Бинен чихе хушрӯ ҳамроҳи шарфошон бо. Шобинони азиз, ана и моделора нигоҳ кунен. Чихе фасонак ҳамое ки ози ман нишон додам. Дигар расветкош бо иша бинен, остинаш ам хе абайни омадай. Аз ҳамаш бо расветка дора. Нархшон 550 сомона. Мана 550 сомон. Касоне ки оптови мегиран бо арзон мешава. Ира бинен чихе хушрӯвай. Мана расветкоҳош беҳтарин расветка дора. Ина шарфошон катияй. Марамат хоҳишмандо. Омада айпеш бо бинен, интихоб кунен, доставкатон мекунан. Хоҳен омада айпеш хитон тамошо кунен, харидорӣ кунен. Ин модело чанда? Ина 800 сомон оптовиша. 800 сомон иҷои шидаш будай духтаро. Мана бинен чихе моделои фасон. Беҳтарин моделора пешниҳод кардагиян. Абаёшонам нигоҳ кунен духтаром, қа хушрӯвай 800 сомон. Беҳад фасонан, ина кадомиша мегирен, беғарзая мекирта, дига ҳамаш 800 сомонӣ. Баъд ипекои оригинал доран, 1400 сомон бо арзон мешава. Мана инаи модело. Инаи модело 1400 сомонай бо ягон сум арзон мешава. Расветкооша бинен, чиқа расветкои фасон дора. Ана 800 сума ина ёям ҳам хелай. 800 сомон. Ана кадомеша ки мегирен духтарако 800 сомон барои шумо пешниҳод шудагиай. интихоби хеле ва хеле зиёд. Ана ин моделош боша 400 сомон. Ишама? И 400 сомон. Мана. Хулос духтаракои азиз, иҷа биёен, интихоб бисёрай. бо ҳамроҳи хичон аз пеш ҳам суҳбат шавен. бо ягонташа арзон карда метавонед харидорӣ кунед. бо ҳамин навори имрӯза ҷамъбаст мешавад. хайр, саломат бошед.